Ман тасаввур кардан наметавонам, ки одаме, ки илми молиявӣ надорад, чӣ хел зиндагӣ мекунад. Ва сарфи назар, шумо духтуред, муаллимед, сантехникед, инженеред, ҳаст илмҳое, ки беваё ҳаёта бурдан мумкин нест. Яке ҳамин ин илми молиявӣ аст. Шумо агар ки натунед, мисол гӯем, шумо боғбонед, всё равно илми молиявӣ дар кор, шумо чӯпонед, илми молиявӣ дар кор, шумо инженеред, илми молиявӣ дар кор, касе набошед. Чунки ҳар рӯз шумо маҷбуред, ки пул қати сару кор дошта бошед. Ҳар рӯз нон мехаред, пули хароҷоти роҳ метиҳед, пули бензин метиҳед. Шумо ин ба маъқул ҳаст, маъқул нест, на қабул доред, қабул надоред, ин сарфи назар. Баъзе чизҳое ҳаст, ки фарқ надорад, шумо ина мефаҳмед, намефаҳмед, это факт. Ман шашта чиза мегӯм. Якумин чи? Якумин чизе ки ҳаст, одам бояд фаҳмад, ки рӯз дар рӯз зиндагӣ қимат мешавад. Мана мисол, ҳазор 100 доллар ба ёки 100 сомонӣ ба 2000 сол чизе ки мехарид, ҳозир харидан наметавонед. Дуруст? Бо 10 сол пас бо қимат мешавад ҳаёт. Дуюм, одам 8 соат кор мекунад, 8 соат даромад дорад, 24 соат хароҷот дорад. 8 соат даромад дорад, 24 соат хароҷот дорад. Сутка ба 24 соат шумо хоб меред, отопление кор карда истодааст, шумо ишкамба мехӯред, ба хоб меред, кӯдактон саҳарӣ мехезад, бо хӯрондан дар кор, шумо мефорад. Это факт. 8 соат даромад, 24 соат хароҷот. Тасаввур кунед, агар шумо 8 сомонӣ даромад дошта, 24 сомонӣ расход, хароҷот, шумо банкрот. Сеюмин чӣ? Рӯза рӯз, рӯза рӯз шумораи одамони қарздор зиёд шуда мегирад. Ҷамъият ҳамин хел шуда мебаравад. Баъд аз 20 сол бо одамои қарздор бисёр мешавад. Ҳозир нигоҳ карда истед, як бор уже нисбати мисол солҳои 2000-ум мумкин ҳозир одамои қарздор бисёртар бошад, чем 2000-ум. Бо сол аз сол шумораи қарздорҳо зиёд шуда мебаравад. Панҷум, хароҷот доимо ҳаст, даромад доимо нест. Шумо ҳеҷ ки парво надорад, ки шумо кор ёфтед, кор наёфтед, шумо саломатитон ганда шуд, саломатитон хуб аст ё ганда аст, сарфи назар, саломатитон шумо ба иҷозат метиҳад кор кардан, наметиҳад, хароҷоти шумо доимӣ ҳаст, сарфи назар. Баъзе одамо саломатӣ надоранд, не ки хароҷоташ ҳаст. Фаҳмиданед? Барои ҳамин қадар ина бояд ки дарк кунӣ. Ҳамин чизҳо аз фаҳмиши молиявӣ пайдо мешавад. Одам фаҳмиши молиявӣ набошад, пайдо намешавад ин чизҳо. Хароҷот доимо, даромад доимо нест. Ҳеҷ ки гарантия наметиҳад шумо, ки даромад шумо ба даромад пайдо мекунед, не ки хароҷот гарантированно ҳаст. Дуруст? Дуруст, бале. Дальше нигоҳ кунед, ҳамон ҳунару мисол гӯем, илме, ки бисёр одамо доштанд, ин уже панҷум, ҳунару илм. Мисол, пештартар чӣ хел буд? Шумо мехондед мактаби миёна, мехондед мактаби олӣ, диплом мегирифтед. Ҳамин диплом, ҳамон касбатон як солҳои 70, 80 то 2000-ума як гарантия медод, ки шумо зиндагитонро бурда метавонед. То есть маълумоти олӣ ин кафолат медод, ки шумо зиндагитонро бурда метавонед, даромад мегиред. Ҳозир не, ҳозир маълумоти олӣ кам. Ҳозир маълумоти олӣ мегиред, ин гарантия наметиҳад шумо ба ки маълумоти олӣ шумо ба сифати зиндагии хуб месозад, гарантия нест. Пур одамое, ки маълумоти олӣ дораду, бечораҳо ё кор намеёд, кор ёбатам, ки муваффақ наметавод шудан, ё ки даромадам кунад, ки ҳамон даромаде мекарда, ки сифати зиндагие, ки мехоҳад, сохтан наметавад. Шашум, одамои илмдор, одамои ҳунарманд бисёр, не ки ҳисобе, ки ҳамин фаҳмиши молиявӣ надорад, ҳамон ҳунараша пул кардан наметавад. Дар ҳамин дунёи имрӯза, дар ин дунёе, ки имрӯза ман шумо зиндагӣ мекунем, олим будан кам, ҳунарманд будан кам, тавоно будан кам, доно будан кам, агар ки ҳамон ҳунарата пул ба табдил додан натунӣ. Барои ҳамон ман гуфтам, ку гап аз чӣ сар кардам ман? Сарфи назар, шумо кадом касб доред, сарфи назар, шумо кадом кор мекунед, кунед коратон, не ки илми молиявӣ зарур. Мана мисол, чӣ хеле ки хондану навистан зарур, сарфи назар кадом касб аст, забон донистан зарур. Русӣ, англисӣ, сарфи назар кадом касб аст. Мошина ҳай кардан тавонистан дар кор, сарфи назар кадом касб аст. Компютера фаҳмида, набор кардани тексту, мисол, баъзе кор кардан ё телефона истифода бурдан тунистан дар кор, сарфи назар кадом касб аст. Ин роскошь не уже. Пула управлять кардани пул, ин яке аз касбҳои асосӣ шуд. Ин сарфи назар шумо талаби мактабе, синну сол вобастагиам надорад акун, чунки дар ҳамин синф аз худи хурдсолӣ бояд фаҳмиш пайдо шавад. Масалан, ба нақшагирии буҷети оилавӣ ин аз малака, дониш ҳар як инсон вобаста аст. Инсоне ки, масалан, дониши молиявӣ дорад, метавонад ки дар оила, масалан, ба нақша гирад ва маблағҳои худро, яъне, танзиму истифода барад. Як дар урфияти мо мегӯянд: «Сарфаи сари оташдон беҳ аз савдогари Ҳиндустон», яъне сарфакорӣ ҳам муҳим аст. Нигоҳ кунед, я ман як китоба навистагӣ ҳастам, ки пула кор карданаш ин ҳунар аст, пула бо сохранить кардан ин талантай, не ки пула управлять кардан ин настоящее искусство. Одама гум мекунанд, ки культура, искусство фақат рақсу бозӣ кардан, шеър хондан искусство, рассомӣ кардан не. А ҳама мушкилтарин искусство ин пула управлять карданай. Чунки ки хато кардед, қарздор шуда мебаравед, 20 сола, 30 сола, 50 сола меҳнаттун бой метиҳед, умратун нест мешавад, ғаму ғурбат қатию депрессия мефуред, мешиканед худатона. Барои ҳамон нигоҳ кунед, бюджети оилавӣ гуфта, вақте ки ҳозир шумо гуфтани нақшакории бюджети оилавӣ, ин чи, ин чи, ҳозир ин гуфтагитон не, ки аввал аз фаҳмиш сар мекунем, аз мышление, аввал аз фаросат мегӯн мардуми тоҷик. Бале, бале. Мегӯн, ақлаш намерасад. Анава мо мышление мегӯем. То фаҳмиш дигар нашавад, нуқтаи нигоҳ дигар нашавад, шумо пула на кор кардан метавонед, на управлять кардан метавонед. Дар оилае ҳаст, ки, масалан, як нафар кор мекунад, яъне чанд нафари дигара бори зиндагӣ пеш мебарад, ҳафт нафар хӯранда дорад, яъне ки бори вазни зиндагӣ бар зимми як аст. Масалан, маошаш 2000, 3000. 2-3 ҳазор. Сомонӣ. Ба ҳисоби миёна гирем, 3000 ё 5000 сомонӣ. Дар шароите ки, масалан, иқтисоди бозаргонӣ аст, хароҷотҳо зиёд, масалан, нархи маҳсулот рӯз аз рӯз зиёд мешавад, масалан, дар ҳамин гуна оилаҳо чӣ гуна бояд маблағ танзим шавад? Масалан, дар ними моҳ, масалан, мушкил пеш набояд, ки вай қарздор нашавад. Барои ҳамон ман панҷта совет метиҳам, панҷта маслиҳат метиҳам. Якум маслиҳат, ки медиҳам, аввал аз фикронаи худ сар кардан дар кора. Фикрона чӣ ба? Агар ки одам фикронаш ба, мо ина мегӯем, убеждение, мышление ш, ҳамун фикронаш ба, агар ки ҳамин убеждение бошад, ки доимо нехватка ба бошад, норасоӣ ба, то ин ба намерасад, пули свет ба намерасад, дору ба намерасад, хуна ба намерасад, дига чи намерасад, вай ба миллион доллар дасташ битиҳед, ки бо ҳамон уровень ба омада зиндагӣ мекунад.